салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатиё хубай духтарако мағозаи латафа боз омадагем бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза ряди магазинои шишагии Манамарамат 21 магазин плакатчон ҳаст ба осонӣ меёбен шуна духтарако. Инами агар парфюмерияи дубайски дар кортон боша рост арами нуқтаи савдо биёен бовар кунед. ҳам барои фурӯш метавонед аз иҷа харидорӣ кунед, ҳам барои хитон духтарако. Оптовиам доранд, донаям. Бори хучунай бовар кунедам қа интихоб зиёда. Ина тамоми намуди лосьёну духию гелу ҳама чира меёбен. Ҳамаш дубайски оригиналан. Бе паделка. Марамат примои фирмаҳо кати кор мекунанд. Марамат омада аз наздик бо хитон бинен. Ира бинен охи интихоба бинен чихои зиёдай. Омадан натонен нависен доставкатон мекунанд. Ина духтарако бисёри баъд анам хеле лосьённора мепурсанд. Марамат як нуқтаи савдора бори чандум шидма шумода тавсия метиҳам. Ҷои асосиша гӯем мешава ҳама намудуш ҳастай медонен нархҳои беҳтаринай бори хучонай дасти аввал 50 сомон кадомеша мегирен дубайски оригинал 50 сомон чанд намуд запхуш ҳастай. Марамат лосьёнҳои беҳтарин духтарако бисёр хоҳиш карда буданд. Ина марамат духтарако биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 21 магазини латафа рақамашон ҳастай дар рӯи экран страничкашон отметид кардагим. Хеле коробкодаям. Метавонен дархост кунед доставкатон кунанд ё ки биёен аз наздик хитон бинен бовар кунен. Иҷодам қа интихоб зиёдай. Тамоми намуди духиёи дубайскира метавонен харидорӣ кунен. Ина тамошобинони азиз бисёриё бухур мепурсанд ки агар диден навору гирен марҳамат як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам. Бори чандум шид ҳама намуди духиёи дубайски доранд. Ина бухурам овардиян барои хонаяи духтаро ира вай мекунанд алов намекунанд. Бисёр вақт дидагем ки бухура алов мекунанд ку буш меброяд. А инам кришкаша мекушоен хона бӯи хушрӯ карда меистад беҳад хушрӯ. Мина марамат наборан иноа бинен освежитель барои хона ҳаста иҷада духӣ дорад баъд муск барои мӯи сар. Як набори калони хушрӯ тоза Дубай чанд сомон? 240 сомон. Баъд аз ана ин набороям ҳастаем қа хушрӯ иҷада ду намуд бухур ҳастай масла барои мӯи сар ҳастай спрей барои хона. Инами спрейое ки барои хона пастелни бильёдам шапен хушрӯвай либос даем дури шифонер даем шапен аҷоибот бушонам қа хушрӯвай ки стойканба тоза Дубай. Духтарако касседа дар корай марҳамат дархост кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен. Инами ҷои асосишай бовар кунен борошон дасти аввалай иҷа ҳам оптовӣ дора ҳам дона дора. Тамоми намуди дубайски чизо дар кортон боша анами нуқтаи савдо биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза ряди магазинои шишагӣ магазини латафа духтаро иҷара ба чандин боршид навор мегирем. Ина боз ҳам биёен новинкаҳошон омадагиай бовар кунед намира кушодаганам қа буш хушрӯвай ки магазин бӯи ҳамея гирифта аҷоибот интихоби зебо. Ина духтарако дубайски духиёи фасон омадай новинка ҳамаш ҳархела ая запхошон қа фасонан. Ино чанд пулиян? Ё 100 сомон духои новинка омадага. Баъд асишти барои хона барои пастел ду навр расветкош ҳаста ё 80 сомон. Освежитель барои пастел барои хона бошон да гап нест тоза дубайски марамат и 80 сомон. Айнаи духиё ку 100 сомон. И ҳамун шириёя на шириян ку ламса буд ранги ламса и новинкаошай марамат 100 сомон калони хушрӯ будай запхош ҳамаш ҳархелай тоза Дубай. Касседа дар корай духтарако ина запхи нав нархи арзон дасти аввал биёен харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 21 магазини латафа иҷа ҳам оптовӣ доранд ҳам дона доранд. Духтарако барои савдоям гирен ку инам ҷа биёен ҳам хеле интихоб бисёр айра бинен. Тамоми намуди янами парфюмерияи Дубая аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас метавонен ки харидорӣ кунен. Интихоба бинен чихе зиёдай ҳама чи аст бовар кунен. Ина духтаро гел ядушои фасони дубайски хостум шумода навор гирифта нишонтиём беҳад запхошон зурай гарантия кати дасти аввалай. Инош лосьёнай бори новинка омадагай лосьён гел ядуша ҳамаш ҳархелай запхошон стойки беҳад хушрӯ дасти аввал качествои олӣ. Касседа дар корай марҳамат барои савдо мегирен. Барои савдо бо арзон мешада барои савдо мегирен барои хитон мегирен. духтарако ҳатман анами нуқтаи савдо биёен қа хушрӯвай борошон ҳамаш моли Дубай дизодорантошам аст духиёшам аст хулас чизе ки мегирен
мегирен нархҳои арзонкатӣ метонен аз ан ҳамин нуқтаи савдо омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 8-му 9-ум дарвоза, мағозаи рақами 21, мағозаи Латафа. Доставка низ ҳаст дар иҷа. Мана духиёи қиматиам доранд, нигоҳ кунен. Брендови духиёям дар иҷа ҳаст. Ина тамошобинони азиз, нигоҳ кунен. Ё скрабои дубайский, ҳам хубош, ҳам хушрой, ҳамашон тамошобино ваян парфюмерниян, духиёи фасона бошай. Хулоса 50 сомон акция кардагиян борои новинка 50 сомон. Баъд анаи бошад кремай, увлажняющий кремай. Иам 50 сомон, иам парфюмернияй бӯи фасони бад дорад. Духтаро ранги Нивея-да. Хулоса духтаракои азиз, барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, ҳатман мағозаи Латафа биёен, бовар кунен. Борошонда гап нестам, хушрой борошон, дасти аввалай ҳама намуди духию, лосьону крема, ҳамаи намудча аз ан ҳамин нуқтаи савдо меёбен. Баъд анаи набора нигоҳ кунен. И гел для душа дора, лосьон дора, бо чӣ дора? Гел для душа. Диден 100 сомон ай гел для душа, лосьон, шампун 100 сомон ина коробочка кадай. Бинен барои туфаем чихе туфаи хушрӯ мешава. Хулоса ҳамаш моли Дубай. ҳатман биёен мағозаи Латафа тамошобино. Ина дубайский боро дар кортон боша ки бе паделка. Ин ҳамин нуқтаи савдо биёен, ҳам духиша метонен харидорӣ карда, ҳам мисол лосьону кремоша метонен харидорӣ карда. Ино нигоҳ кунен, бори хичонай духтаро, оптовиам доранд, донаям доранд. Марамад иҷара бинен, коробка одам оптови мегиран айҷа. Леки донадам шумода метиҳанд тамошобино биёен. Духиёшон качествашда гарантия метиҳанд, стойкигишда гарантия метиҳанд. Ина духиёи бренди қиматиам мепурсанд бисёриё ҳаста иҷада. Ина биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, марҳамат, байни 8-му 9-ум дарвоза мешава. Мағозаи рақами 21, ряди магазинои шагӣ, плакатшон ҳастай Латафа. Лекин агар омада натонен ку нависен, доставка низ доранд. Ира бинен чихе борои хушрӯ доранд. Мана ан ҳамин намуд бальзамои дубайский тамошобино, паделкаш беҳад бисёрай. Ина оригиналаш дар кор бошад, дасти аввал ҳатман мағозаи Латафа биёен. Нигоҳ кунен, ҳам чесночниш ҳастай, ҳаманаи намудош ҳаста. Витамин доранд, мисол мура мулоими хушрӯ мекунанд, мӯи саро ҳатто аз рехтан мемонанд. Хулоса беҳад витаминои зур дора ки мӯи сарда фоидаоварай. 80 сомон 1 литрай, бовар мекунен. Латафада ҳамаи молошон Дубайай тамошобино, чӣ бальзам, чӣ мисол лосьону крему духӣ, ҳамаш моли Дубай, дасти аввалай. Марамат донаям доранд, оптовиям доранд. Марамат биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 8-му 9-ум дарвоза даян. Ира бинен охи борошона бинен чихе хушрӯвай, нябучняй. Мағозаи рақами 21, Латафа, плакатшон ҳастай, ба осонӣ пайдошон мекунен. Ина духиёи фасонам хариданӣ бошен барои туҳфа, барои хитон, ҳатман биёен, ҳам занона, ҳам мардона, тамоми намудаш ҳастай. Ина бор чанд сомай? Хушрӯвай ина бор. Ё скидкарем 220 сомон, 250. Чӣ дора? Духи, спрей ва гел для душа. Зура духтарако. Мужская, я? Ина марамат 220 сомон штагай, дубайский оригинал.